Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар сӯзин хубин тинҷин. Баробои зиндагиён ва тарфасҳоз хуб тинҷ. Худо ба кас кори бародар ғайб баракати худҷун пеш кошам. Худҷун кушурам ва хисоб рафтан самои бем. Бародар аз мо тарафи чӣ даҳем? Ва гуфтанам дорад ки бародар азиз аксияи прошивка хай тамом шудаги мақсад прошивка баъза ҳаст. IPTV ҳам мақсад ҳаст. Ба нархи даста аст. Иншоалло муомила мекунем. Ҳастай бародари азиз ва бо чи аст? Доставка установка хизматрасонӣ аст. Мақсад доставка установка антенна, параболическая антенна. Ин хел параболическая антенна ва доставка установка мавҷи сомон ҳастай. Мода ҳастай. Иншоалло не мавҷи сомон. Не антенна да чизадаги мавҷи сомон. Бародари азиз ин тарафодаи ҷӯи бодом даем. Зайнамҷа не ҳамсояша сос кардаги будем. Баъд ин мавҷи сомонша сос кардем. Не ҳамсояша сос кардаги будем. Тарафои ҷӯи антеннаш мега 15 сол шудаги. Ин антеннаша сос кардем. Ин антенна 15 сол шудаги. Ин чита маҳкам мақсад. Инами турбада ҳеҷ зангзадаги ҳеҷ хизматша будкадаги метавонем ки ира иваз канем. Иваз кардан дар кори сӯйхона гуфтам хай иншоалло насиб ягон вақт дига боша ва иваз мекунем. Яъни беҳад зангзадаги ин спутники 52 дар канали Тоҷикистон, Эрон, Афғонистон, Арабистон, Ӯзбекистон дора. Инам тарафай наме иншоалло настрой кардем, сигналро баланд кардем. Ҳамаша қоидави кардем мақсад ҳозир иншоалло насиб мефроем айдарам бо настройка мекунем. Барои гуфтанам омад ки як борга такрар мекунем ки доставка установка параболическая антенна ҳастай. Доставка установка мавҷи сомон ҳастай. Доставка установка буйнови подставка ҳастай. Қоидави кафолат сиқати оварда часпонда мечи. Иншоалло насиб. На бародар азиз параболическая антенна доставка установка бародар хизматҳо шид. Гап зани мо дар хизмати шумоем ҳамвақт. Манзара нишон диҳем шумода. хеле ҷойи ором хуб беҳтарин яккада омодаги дунё буд. ҳам параболическая антеннаша ҳам мавҷи сомонша сос кардаги будем, часпондаги будем. Инҷа сомонда устод буда часпонда. Я ҳамсоя буд, да я ҳамсоя вай кардам, номра дод. Чӣ гуфтаем бародар азиз? Боқӣ дар равони худо ҳамаи шуморо паноҳи исмоташ нигаҳ дорад. Хайр бародар азиз.